Салом, тамошобинони азиз, дуруд мегӯем ҳузури ҳар яке шумо, дуруд мегӯем махсусан ҳузури кӯдакону наврасоне, ки ин лаҳза моро тавассути оинаи нилгун тамошо доред. Барномаи Дурдонаҳо меҳмони кошонаҳои шумост, азизон, ва имрӯз меҳмони барномаи мо ҳастанд ана ҳамин ҷавонписари зебо, ки ном доранд Анисҷон. Хуб, Анисҷон, шуморо ба барнома хушомадед мегӯем. Лутфан мегуфтед, ки шумо дар кадом боғча тарбият гирифта истодаед? Номи детсадатон чист? Офтобак. Шумо ба боғчаи Офтобак меравед? Хона ба апа доред? Чанд? Дута? Номошонро медонед? Апи Муниса, апи Ширимо. Апи Муниса, апи Ширимо. Ако доред? Чанда? Дута? Номошонро гӯед? Акаҷон, Юсуфҷон. Ука доред? Надоред? Худатон хурдия? Бисёртар апаҳотона нағз мебинед ё ки акоҳотона? Акоҳомо. Чӣ ба апаҳотона не? Апаҳотон ҷанг мекунанд? Мезананд? Акоҳотон намезананд? Чиз мехаранд шумо ба? Шумо чанд сола ҳастед? 4 сола. 4 сола ҳастед, а? Хуб, шумо меваҳоро мешиносед? Ман ҳозир ба шумо расми меваҳоро нишон диҳам, гуфта метавонед, кадом мева аст? Агар номи меваҳоро ҳамаашро гуфта тавонед, ман ба шумо як тӯҳфа медиҳам, мешавад? Ба тамошобинони хурдакака мо низ нишон медиҳем, кани аввал онҳо меёбанд ё аввал шумо. Ана ин мева кадом мева аст? Шафтолу. Офарин, ин шафтолу аст. Хуб, ана ин кадом мева аст? Себ. Офарин. Инаш чӣ? Лимо. Не, ин чӣ бошад? Тамошобинони хурдака, ки мо шумо ёфтед, ин кадом мева аст? Кадом мева аст? Мандарин мехӯред? Ана ҳамон мандарин аст. Хуб, ин кадом мева аст? Зардолу. Офарин. Хуб, ана ин кадом мева бошад? Гелос. Не, ба гелос монандӣ дорад, аммо камтар хурдтар аст. Олу. Олуча, офарин. Хуб, ана ин кадом мева аст? Фаъол бошед, шояд тамошобинони хурдака, ки мо аллакай фаҳмиданд, ки ин кадом мева аст. Кадом мева аст? Киви. Офарин. Хуб, ана ин меваро мешиносед? Ангур. Ангурро дӯст медоред? Меваи дӯстдоштаатон чи аст? Кадом меваро бисёр дӯст медоред? Ангур. Ангурро. Хуб, ана ин кадом мева аст? Хурмо. Хурмо, а? Офарин. Ана ин чӣ? Ананас. Офарин. Хуб, шумо тавонистед, ки номи меваҳоро ба мо гӯед, ва офарин, ва ман ба шумо як тӯҳфа медиҳам. Марҳамат, ин аз они шумост, муборак шавад. Анисҷон, шумо шеър медонед? Шеър медонед, а? Кани, шеър хонед. Ватани ман, ҷони ман, нури чашмони ман, оғӯши дилрабоям, роҳати равони ман. Бо ту кунам ихтифор, эй ҷон, ватанҷон, бо туям бахтиёр, эй ҷон, ватанҷон. Ташаккури зиёд, офарин. Хона ба аитон авқот мепазанд? Очаҷон. Очаҷонатон. Авқоте, ки очаҷонтон мепазанд, бамазза ме? Сахт бамазза ме? Шумо авқот мехӯред? Кадом авқота нағз мебинед? Шӯрбоя. Шӯрбоя нағз мебинед? Рангҳоро мешиносед? Ҳозир ман шумо ба рангҳое нишон медиҳам, шумо мегӯед, ки кадом ранг, майлаш? Ана ин кадом ранг? Сурх. Не, хуб, ин сурх аст, а? Ана ин кадом ранг аст? Кабуд. Кабуд. Инаш кадом ранг аст? Ма ҳозир шумои рангҳо ки шинос мекунам, майлаш? Ин ранги кабуд, не ранги сурх, инаш ранги зард, не инаш ранги сафед. Хуб, Анисҷон, шумо дар боғча чӣ кор карда мешинед? Бозича ҳаст дар дастататон? Бозича нест? Бозича набошад, шумо чӣ кор карда мешинедон? Гап зада. Ҷӯраҳотон ки гап зада мешинедон? Номи холаҳотонро медонед детсада? Чӣ номашон? Меҳрангез. Меҳрангез. Холи Меҳрангезатон нағз мегандами? Нағз. Нағз? Шумо ҷанг намекунад? Намезанад? Анисҷон, вақте ки хона ба мешинедон, шаб мешада, очаҷонтон кадом артиста бисёртар тамошо мекунад ё ки шеъруша гӯш мекунад? Ҷӯрабек Муродов. Очаҷонтон мухлиси устод Ҷӯрабек Муродов ҳастанд? Хуб, шумо очаҷонтон нағз мебинед, бисёр нағз мебинед. Ҳозир ин хел мекунем, чун очаҷони Анисҷон мухлиси устод Ҷӯрабек Муродов буданд, ҳоло як тарона пахш мекунем аз устод Ҷӯрабек Муродов, баъдан суҳбатамонро идома медиҳем. Бо мо бошед. Тамошобинони азиз, бори дигар дуруд мегӯем. Ёдовар мешавем, шумо идомаи барномаи дурдонаҳоро тамошо мекунед аз телевизиони Симои шаҳри Панҷакент ва мо суҳбатамонро бо Анисҷон идома медиҳем. Анисҷон, ана ин ҳалқаро ҳозир ман ба шумо медиҳам. Ҳалқаҳоро берун мекунам. Шумо бошед, дидед, ҳа, чӣ хел навбат кати чӣ хел чиндагӣ ҳамеша дидед, а? Ҳозир ман ҳалқаҳояшро мебурам. Шумо асал ҳалқаҳоя меандозед. Агар як хел навбат кати андохта тонед, агар ман шумо бо якти дига тӯҳфа медиҳам, айлаш? Кани, Анисҷон, сар кунед. Офарин, шумо воқеан ҳам дуруст ҳамаашро ҷобаҷо кардед. Ба шумо офарин ва ман ба шумо боз як тӯи дигар тӯҳфа медиҳам. Ана ин аз они шумост, марҳамат, муборак шавад. Хуб, Анисҷон, шумо боз шеър медонед? Кани хонед? Эй пешвои миллат, эй раҳнамои миллат, ҳам сарбаланд, ҳам сарбаланд, шервои сом, бобоҷони меҳрубон, Эмомалӣ Раҳмон, баҳри монда берагон, азизу беҳтар ҷон. Офарин, ташаккури зиёд. Хуб, Анисҷон, шумо рӯзои хонаба мешинед ку, детсад нест? Чӣ кор карда мешинед хонаба? Бозӣ карда. Бозӣ мекунед? Чӣ бозӣ мекунед? Бозича доред? Бозичаҳотон ки бозӣ мекунед, а? Хуб, шумо паррандаҳою ҳайвонҳое мешиносед? Ҳозир ман расмашро нишон медиҳам, гуфта метавонед, а? Кани, акнун мебинем тамошобинони хурдакаке ки моро тамошо доранд, онҳо аввалин шуда номи ана ҳамин паррандаву ҳайвонҳоро мегӯянд ё ки шумо, а? Кани, кадоматон аввал мегӯед? Ана? Хуб, ин расми чист? Мурғ. Мурғу хурӯс, а? Офарин. Шумо дар хона мурғ доред? Бисёр аст? Тухм мекунад? Ана ин кадом? Пишак. Дар расм гурба аст, а? Хуб, ин? Бара. Не. Ин расми чӣ бошад? Асп. Офарин. Хуб, ана ин расми чист? Кани, тамошобинони хурдакаки мо, ин кадом расм аст, шумо медонед? Дар расм чист? Харгӯш. Офарин. Хуб, ана ин расми чи аст? Шутур. Офарин, ин шутур аст. Хуб, ин расми чист? Буз. Офарин. Ана ин? Асп. Не. Ин расми чӣ бошад? Хар. Ин хар аст, на? Ана ин кадом парранда аст ин қадар зебо? Кадом парранда бошад? Тӯтӣ. Офарин. Хуб, ин кадом ҳайвон аст? Саг. Ин саг аст. Хуб, ана ин? Ин кадом ҳайвон аст? Гов. Офарин. Хуб, ана ин паррандаро шинохтед? Уқоб. Уқоб. Уқоб? Не, уқоб нест. Ин мурғобӣ аст. Хуб, дар расм чист? Ин чи аст? Мурғи марҷон. Индюк мегӯянд ку. Ана ин чист? Гӯсфанд. Офарин. Хуб, ташаккури зиёд, Анисҷон. Шумо воқеан ҳам доно будаед. Шумо шумурда метавонед? Ту чанд шумурда метавонед? То 10 шумурда метавонед? Кани шумуред кани? Як. Як. Ду. Ду. Се. Се. Чор. Чор. Панҷ. Панҷ. Шаш. Шаш. Ҳафт. Ҳафт. Ҳашт. Ҳашт. Нӯҳ. Нӯҳ. 10. 10. Анисҷон, шумо вақте ки ба хона меравед, ҳатман ҳисоб кардан ки рақамҳо шумурданро ёд гиред. Хуб, дар боғча ба холатон гӯед ки ба ман ёд диҳед. Хуб, дар фарҷом мехостем боз як шеъри дигар хонед. Кани шеър медонед? Боз шеър медонед, а? Гулбоғи беҳишти Тоҷикистон ватанам, гул ахтири кайҳон ватанам, ҳам ҷон дил ватанам, хулгон ватанам, равзаи ҷисмон ватанам. Ташаккури зиёд. Мо медонем ки ин шом зодрӯз доред, ҳа? Шумо чанд сола шудед? 4 сола. Шумо 4 сола шудед, ҳа? Зодрӯзатонро мо муборакбод мегӯем. Бигзор ҳамаи орзуҳое ки дар дилатон доред ку, мехоҳед бозича харед, мехоҳед калон шавед, ба мактаб равед, тамоми орзуятон амалӣ шавад. Хуб, шумо дар оянда як фарзанди номдори Тоҷикистон гардед. Анисҷон, айтон шумо падарка харида? Чӣ харида? Намедонам. Ҳол надонед падаркашона? Дадетон чӣ? Падарка харида? Ҳоле нагирифтагедам падарка? Хуб, чӣ мехоҳед? Аетон ё дадетон шумо ба чӣ падарка харанд? Шумо чӣ падарка гита мехоҳед? Мошин. Мошинча гита мехоҳед? Хуб, ана ҳамон тӯҳфаро ман ба шумо медиҳам. Хуб, падару модаратон намедонам чӣ тӯҳфа хариданд, аммо ман ба шумо мошинча тӯҳфа мекунам. Хуб, тамошобинони азиз, чун сарпарасти барномаи мо ширкати Рахш такси дар шаҳри Панҷакент мебошад, ана ҳамин ифтихорнома барои иштироки фаъолонаатон ба шумо тӯҳфа. Ва чун гуфтед дар рӯзи зодрӯзам мошинча гитан мехоҳам, ман ба шумо тӯҳфаҳои зиёд медиҳам ки дар дарунаш аз ҷумла мошинча ҳам дорад. Хуб, марҳамат, муборак шавад. Хуб, Анисҷон, барномаи мо шумо маъқул шуд? Барномаи нағза? Бо мебед? Ин дафъа вақте ки мебед, афсона аз ёд кунед, майлаш? Рақамҳое ёд гиред, ҳарфҳое ёд гиред, рангҳоям ёд гита бед, хайр? Хуб, тамошобинони азиз, дар ҳамин ҷо барномаи имрӯзаи мо ба анҷом мерасад. Агарчи мехоҳед фарзандони шумо низ омада дар барномаи мо иштирок намоянд, пас ба рақами 92 945 10 15 занг занед. Хайр, азизон, то барномаҳои навбатӣ саломату сарбаланд бошед.